хабарои туид омад. Хабарам додан ки ту шукадеси. Табрикат мекунам. Офаринат ай мамери. Set Records. Досай хабарот омад зани дига кас мешавӣ. Ба қариби туй дорӣ хонаи бах меравӣ. Нея манам мемонам касе тира ай магира. Биқапум фалон мекунам отаи узангира. Гӯё ман мурдагиям ки тира шуд додесан. Гуфтад дига набинем тира раҳи дур додесан. Дугонот хабар додан тира фотиҳа кадесан. Аруса мебарам гуфтам мара сузондесан. Пой хасай ма бихе ҳаракат киси михонаш. Шукад без роз бромад ҳаряга пой дугонаш. Дама хиёнат дора мега ба умеду нашай. Пишти хонашон даим хит ки рӯзи фотиҳа шай. Ҳама хирзанди дора тира фотиҳа кадесан. Ма бошад агидон ва сигарета дар додесан. На чиву орзу дорам ки бинама шаварша. Ки боша тарифш дорам фалон кунам хоҳарша. Ту метоним сузонда, ту метони шукада. Ту метони хандида рафта фаромӯшам када. Ту метони ҳатто негуфта туй тагардони. Некем намекунӣ ёхи мери мара месузони. Ӯ қадар шуфоридад ки ай барам гузаштеси. ғиломи нафсу чида ҳаёта сузондеси. Э дили бечораи ма қабул кирӣ қағама. ҳароми шукадесай хиёнат кадесай дама. рӯзи фотиҳаш дидам хиҷаят чӣ фасон кадай. ба хандаҳои лаваш дили мара ларзон кадай. ӯ ёфтай ба хидёре ки ай ма болош медона. асабда бозӣ накӣ мера мего мардитона. ман тира дӯст надоштам ки охир да шу бидимта. оғӯши ма ҷогат би чӣ хел фаромӯш кунимта. ту меравӣ ай барам бугӯ ҳоли ма чӣ меша. беҳуда фата напӯш ягон хетуй намеша. алло лутфулло биё пишти дом шомурдагиим. шаҳакорчам мезанам қасамоша хурдагиим. ягон ним соат мондай бояд шаб биёя бараш. лутфулло раҳша буба мебардорем айду параш. и туй беша мегзара мо басем раи шавша. шок дамонду вақте ки ӯй кадим дари мошин ша.